умрия латипова аз эҳтимоли латукуб шудани бародараш файзалӣ латипов дар боздоштгоҳ нигарон аст. аз ин хотир ӯ ба маркази дифоъ аз ҳуқуқи инсон муроҷиат кард. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд баъди бозпурсӣ пизишкон дар вазъи рӯҳии ӯ тағйиротро мушоҳида карданд. далелҳои дигаре низ гӯё вуҷуд дорад ки шиканҷа шудани ин нафарро дар пушти панҷара собит мекунад. من شخصا خودم چند تا عریضایی که در پروکراتور دادم، چند جای دیگر وای کردم، عریضا را جوابش اومد، تا خانه را اومدن رسیدن. تفتیشات پروکوروری گفتیم تفتیشات پروکوروری حالا رفته است. همین را من میخواستم که خوبتر آنالیز کنن، خوبتر تحقیق گذارونن. دلشادبек муродов ҳанӯз соли 2009 бар асари шиканҷа дар зиндон ҳалок шуд. хоҳари ӯ мегӯяд модараш барои барқарории адолат ва муҷозоти кормандони маҳбас талош дошт. ӯ натавонист ба адолат даст ёбад ва соли 2016 аз дунё даргузашт. посухҳо яксон ва манфӣ буданд ва мисли кофӣ набудани далел ва ё исбот нашудани шиканҷа. дар соли 2011 ба созмонҳое ки ба қурбониёни шиканҷа кӯмак мерасонанд 18 муроҷиат ворид шуд. аммо на ҳамаи онҳо хостори расидан ба адолат буданд. маъмулан агар осори шиканҷа чандон вазнин нест, пайвандони қурбонӣ ҳеҷ куҷо муроҷиат намекунанд, зеро намехоҳанд бо мақомоти интизомӣ сар ба сар шаванд. бештари намояндагони ҳукумат барои ҷиноятҳои содир кардаашон масъулиятро эҳсос намекунанд. илова бар ин ҷомеаи шаҳрвандӣ заиф аст. ҳамаи ин боис мешавад ки ҳар сол теъдоди нафарони шиканҷа шуда дар кишвар афзун шавад. тибқи қонунгузории тоҷикистон барои гунаҳгор эътироф кардани нафаре ба шиканҷа иқрор кардани ҷурм аз тарафи муттаҳам кифоят мекунад. аммо агар мисли баъзе кишварҳо ин амал яъне худайбдоркунӣ аз қонуни ҷиноӣ берун карда шавад, собит кардани ҷурм кори осон нахоҳад буд. аз ҳама мушкил исбот нашудани мавридҳои шиканҷа аст. қурбониён ва ё пайвандони онҳо хеле дер муроҷиат мекунанд. дар ин сурат мо ҳатто наметавонем иззи латтукуб ва шиканҷаро пайдо кунем. ҳомиёни ҳуқуқ пешниҳод доранд ки бояд бо ворид кардани ислоҳот ба қонуни ҷиноӣ авфи интизомиёни гунаҳгор дар шиканҷа номумкин шавад. дар ин баробар бояд касбияти муфаттишонро боло бурд то дар рафти корҳои тафтишотӣ аз шиканҷа кор нагиранд.